дар ҳамаи масҷидҳои Ӯзбекистон намози борон хонда мешавад. ҷумъаи 28 ноябр, яъне имрӯз дар ҳама масҷидҳои Ӯзбекистон намози борон хонда мешавад. дар ин бора идораи мусалмонони ин кишвар хабар додааст. ташаббуси мазкурро муфтии ин кишвар шайх Нуриддин Холиқназар гирифта намози 2 ракъати истисқо 28 ноябр пас аз намози ҷумъа хонда мешавад. ба навиштаи расонаҳои ӯзбекӣ дар ин рӯз дар масҷидҳои марказӣ, вилоятҳо, шаҳрҳо ва ноҳияҳо, инчунин дар маконҳои муқаддас чорво қурбонӣ мекунанд. гӯшт ба оилаҳои ниёзманд, ятимон, бевазанон, камбағалон ва пиронсолоне ки сарпарастии худро аз даст додаанд тақсим карда мешавад. идораи мусалмонони Ӯзбекистон аз зоирон ва имомоне ки дар Макка ва Мадина қарор доранд хоҳиш кардааст ки бо гурӯҳҳои худ дар ҷойҳои муқаддас намози борон бихонанд. бинобар сабаби хушксолӣ ва бебориши чанде пеш аз дар кишварҳои Эрон, Арабистони Саудӣ ва Қатар намози борон хонда буданд. ва инчунин дӯстони азиз, намози борон чӣ хел хонда мешавад ва тарзи хонданашро ман бар шумо мегӯям. истисқо намози борон аст, яъне ки ба хотири бориши борон 2 ракъат намозе мехонанд ки нияти он истисқо мешавад, яъне ки об